салом дӯстон, Криштиану Роналдо ба Аврупо бармегардад. Бо чунин суханон сармураббии дастаи Ал-Наср Руди Гарсия диққати тамоми дӯстдорони футболро ба худ ҷалб кард. Ба андешаи Гарсия, Роналдо баъд аз мавсими ҷорӣ метавонад ба дастаи Аврупо равад. Чӣ гуна сармураббӣ дар бораи рафтани бозингари худ гап мезанад? Боз барои ин футболбоз 200 миллион евро пул сарф шудааст. Агар видеои моро то охир тамошо кунед, маълумот пайдо мекунед. Лайки пурбоҳои худро гузоред, мо бошад сар мекунем. дар ин маврид чемпионатҳои аврупоӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро то рақобатҳо интизор мебошад. Ливерпул ба меҳмонӣ Брайтон рафта кӯшиш мекунад қаздияшро гирад. Реал Мадридро бозии хеле мушкил бо Реал Сосидад интизор аст. Лидери серия А Наполи аз экзамени шогирдони Мауриньо Рома мегузарад. дар Германия Боруссия Дормундро Байер дар майдони худ пешвоз мегирад. Чӣ гуна сюрпризҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои ҳамаи ин бозиҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Уэстон Маккенни дастаи топи кишвари Италия Ювентусро ба клуби миёнаҳол аз кишвари Англия иваз мекунад. Нимҳиматгари амрикоӣ минбаъд шарафи дастаи Лидсро ҳимоя хоҳад кард. Масъалаи гузариши ин футболбоз аллакай кори ҳалшуда аст. дар ин маврид Фабрицио Романо хабар дод. шартномаи футболбози амрикоӣ дар дастаи Ювентус меистад. Лидс то охири мавсим бо арзиши 1,2 миллион Маккенниро аренда мегирад. агар бозии Уэстон ба англисо писанд ояд ва нимҳиматгари амрикоӣ ҷои худро дар премер-лигаи Англия пайдо намояд, пас Лидс ҳақ дорад ки ӯро бо арзиши 33 миллион евро бихарад. дар қарордоди иҷораи ӯ ин чиз омадааст. англисо аввалтар аз ҳама бо Уэстон Маккенни шартҳои буду боши ӯро дар Англия мавриди баҳсу баррасӣ қарор дода, ҷонибҳо ба қарори амиқ омаданд. ҳар дуи тараф ба шартҳои гузоштаи ҳамдигар розӣ шуданд. Ювентус ҳам попишорӣ накарду ба осонӣ бозингари амрикоиро ҷавоб дод. Маккенни дар мавсими ҷории серия А дар 15 бозӣ иштирок варзид. дар ҳисобаш дар чемпионати Италия 1 гол ва 1 ассист мебошад. ин гузариш метавонад шахсро ҳайрон кунад. як бозингари ҷавон аз дастаи топ ба Англия ба дастае меояд ки баъри боқӣ мондан дар премер-лигаи Англия бозӣ мекунад. аз тарафи дигар метавони Ювентусро ҳам дарк кард. Маккенни дар ҳақиқат ҳам интизориҳоро бароварда карда натавонист. агар дастаи шаҳри Турин барои ин футболбоз дар ниҳояти кор 33 миллион евро кор кунад, ин трансферро метавон кори хуби туриниҳоро дар бозори хариду фурӯши футболбозон арзёбӣ намуд. бисёриҳо бар он назар ҳастанд ки ҷои Маккенни дар Италия дастҳои топ набуд. аз ҳамаи зинаи баланд барои ӯ бояд Рома бар ин дастҳо мебуданд. аз ин болотар сатҳаш мутобиқат намекунад. Саул Нигес ҳамчун футболбоз дар дастаи Атлетико дигар ба ин тим ҳеҷ чиз дода наметавонад. акнун Симеоне ва дигар роҳбарони дастаи шаҳри Мадрид омода ҳастанд ки Саулро ба клубҳои дигар фиристанд. айни ҳол аз ҳама наздик ба ҷалби Саул дастаи Валенсия мебошад. испаниё омода ҳастанд ки нимҳиматгари Атлетикоро ба муддати 18 моҳ ба иҷора гиранд. Атлетико ҳам аз ин аренда фоида мебинад. Валенсия омода аст ки як қисми маоши Саулро пардохт кунад. Саул дар як сол 7 миллион евро кор мекунад. Валенсия метавонад аз ин миқдор 35 миллионашро ҳамасола ба Саул диҳад. гузашта аз ин агар бозии нимҳиматгари испанӣ дар Валенсия часпад, пас онҳо метавонанд шартномаи ӯро аз Атлетико ба пуррагӣ харанд. қаблан дар дастаи шаҳри Мадрид ӯ яке аз лидерони асосӣ буд. бартарии асосии Саул дар универсалӣ буданаш аст. Симеоне метавонид Саулро дар дилхо мавқеи хати нимҳимоя ва ҳатто аз канорҳои хати дифоъ истифода барад. аммо баъдан Саул ба худ боварӣ карда андеша кард ки метавонад дар хати нимҳимояи марказ яке аз беҳтаринҳо бошад. барои вақти бештари бозӣ доштан аз Атлетико рафт, аммо маълум шуд ки ӯ ҷои ҳамешагиро дар ҳайати асосӣ ба курсиҳои эҳтиётии дастаи Челси иваз кард. мавқеи ӯро Атлетико бо футболбозони дигар пур кард ва акнун мадридиё ба ӯ умед надоранд. Жоа Кансело дар дастаи Манчестер Сити норозӣ буда мехоҳад ҳарчи зудтар аз сафи манчестериҳо равад. сабаби асосӣ дар муноқишаи ӯ бо Гвардиола ва муносибати навоқадар хубаш бо мутахассиси испанӣ гуфта мешавад. дар баробари Кансело чанд бозингари дигар ҳам аз Сити рафтанӣ ҳастанд, вале хоҳиши аз ҳама зиёдро маҳз Кансело дорад. бозингари португалӣ дар мавсими ҷорӣ вақти ками бозӣ пайдо мекунад. алахсус баъд аз ҷоми ҷаҳон таваҷҷӯҳи Гвардиола ба ин футболбоз хеле кам гардидааст. пеп бештар ба ҷавонон имконияти бозӣ кардан медиҳад. Кансело ҳам пир нест, вале дар мавқеи ӯ вақтҳои охир Натан Аке бозӣ дорад ки ҷавонтар мебошад.
яке аз талабгорони асосии Канселу дастаи Барселона ба ҳисоб меравад ва аммо мушкилӣ дар он аст ки каталониҳо нархи гаронро барои харидани бозингари португалӣ пардохт карда наметавонанд. Арзиши бозории ҳимоятгари португалӣ 70 миллион евро мебошад. Флози 28 сола ба Манчестер Сити то соли 2027 шартномаи ҳамкорӣ дорад. То пӯшида шудани равзанаи трансферӣ дар бораи ин бозингар метавонем хабари нав шунавем. Руди Гарсия боварӣ дорад ки Роналдо дар дастаи Ал-Наср зиёд истоданӣ нест. Ман фикр мекунам ки Роналдо яке аз беҳтарин бозингарони рӯи олам ба ҳисоб меравад. Новобаста ба сину сол ӯ дар майдон метавонад натиҷаро таъмин кунад. Ҳамчунин агар дар задани голҳо ба рӯяш мушкилотам пайдо шавад, ӯ Роналдо аст. Диққати ҳимоятгарон ҳамеша ба ӯ равона аст. Ин барои ҳамдастагонаш мавқеи озодро фароҳам меорад. Сармоябиён бояд ин чизро дуруст истифода баранд. Роналдо дигарбора дар Аврупо бозӣ хоҳад кард ва ин воқеа аз он пештар ки шумо интизор ҳастед рух медиҳад, ишора кард сармураббии Ал-Наср. Дар мавриди ин суханони мутахассиси испанӣ гапу садо зиёда буда метавонад. Андешае ҳаст ки Гарсия ба он бовар дорад ки дастаи Ньюкасл ба Лигаи Чемпионҳо роҳ меёбад. Тавре маълум аст Ал-Наср ва Ньюкасл як соҳиб доранд. Дар сурати баромадани дастаи кишвари Англия ба мусобиқаи бонуситарини бошгоҳӣ Роналдо ба Англия бармегардад ва дар Ньюкасл ҳунарнамоӣ хоҳад кард. Шояд Гарсия маҳз ҳамин чизро дар назар дошт. Андешаи дигар ҳам ҷо дошта метавонад. Гуфта мешавад ки Гарсия оҳиста-оҳиста аз Роналдо безор шуда истодааст ва бо чунин гапҳои мулоим гӯё гуфтанӣ аст ки ҳамлагари мазкур барои дастаи онҳо лозим нест. Ду бозии аввал дар ҳайати Ал-Наср барои Криштиано беамалҳои натиҷабахш ба анҷом расиданд. Футболистои португалӣ танҳо дар бозии рафиқона бар зидди ПСЖ дубл кард ки онро ҳам бисёриҳо як шоуи пешакӣ маслиҳатшуда меҳисобанд. Натиҷаҳои заифи Роналдо пучапи бештар ба миён хоҳанд овард. Яке аз сабабҳои рафтани Роналдо ба Арабистон дуртар мондан аз ҳамаи хейти Аврупо буд. Ва аммо тавре мебинем диққат ба Роналдо беҳад зиёд аст. Пас аз рафтанаш ҳам тарафдорони футбол мехоҳанд аз ҳаёти шахсӣ ва футболии ӯ хабардор бошанд. Охир агар Роналдо намешуд, 125 кишвари олам дар умрашон чемпионати Арабистони Саудиро нишон намедоданд. Ба ҳамин тамом бори дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.